салому дуруд бинандаҳои гиромӣ, умед дорем ки рӯзро бо рӯҳи болида оғоз кардед ва ин лаҳзаҳо навиди бомдодии радиои озодиро тамошо доред. ман Афсона Аковиршо ҳастам ва шуморо бо хабарҳои нави Тоҷикистон ва ҷаҳон ошно месозам. имрӯз 25 ноябр аст ва соат дар душанбе 11. Рустами Эмомалӣ ва Валентина Матвиенко дар Маскав масъалаи ҳамкориҳои Тоҷикистон ва Русияро баррасӣ карданд. Ашраф Ғанӣ аз хатари коҳиши кӯмакҳои байналмилалӣ ба Афғонистон ҳушдор дод. Тоҷикистон мехоҳад дар соли 2021 барои идомаи сохтмони нерӯгоҳи Роғун 562 миллион доллар қарз бигирад. Тоҷирон ва соҳибони ширкатҳо аз бебарқӣ изҳори негаронӣ карданд. дар Маскав мулоқоти раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии Тоҷикистон ва шаҳрдори Душанбе Рустами Эмомалӣ бо раиси шӯрои Федератсияи Русия Валентина Матвиенко баргузор гашт. дар ин мулоқот зикр гашт ки ду кишвар бояд робитаҳоеро ки дар асари ҳамагири COVID-19 ба мушкил рӯбарӯ шуданд барқарор кунанд ва густариш диҳанд. бино ба маълумоти сомонаи расмии шӯрои Федератсияи Русия, мулоқот бо ширкати ҳаятҳои дуҷониб баргузор шуда, дар он тарафҳо ҳамкориҳои дуҷонибаро коршарикии стратегӣ унвон карданд. раиси палатаи болоии парлумони Русия рушди ҳамкориҳоро начандон бад номидааст. Рустами Эмомалӣ гуфтааст ки Тоҷикистон ба ҳамкориҳои гуногун самт бо Русия таваҷҷӯҳи зиёд медиҳад ва ҳамкориҳои парлумонӣ як бахши бунёдии ин равобит аст. хабаргузориҳои Русия дар бораи ин дидор ҷузъиёти зиёд наовардаанд. аз ҷумла маълум нест ки раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии Тоҷикистон ва шаҳрдори Душанбе Рустами Эмомалӣ бо раиси шӯрои Федератсияи Русия Валентина Матвиенко масъалаҳои марбут ба муҳоҷирони тоҷикистониро баррасӣ кардааст ё на. Матвиенко хабар додааст ки Рустами Эмомалӣ рӯзи 25 ноябр бо шаҳрдори Маскав Сергей Собянин, раиси Думаи давлатӣ Вячеслав Володин ва ноиби сарвазири Русия, ҳамраиси комиссиони байнидавлатии Тоҷикистон ва Русия Алексей Аверчук дидору гуфтугӯ хоҳад дошт. ҳамчунин қарор аст раиси комиссияҳои байни парлумонии ду давлат ҷараён гиранд. ҳарчанд Матвиенко ба арзишмандии амалии ин комиссия дар тӯли солҳои мавҷудияташ ишора кард, дар ин солҳо ҳайати мазкур ба ҳалли мушкилоти асосии байни ду давлат, яъне вазъи муҳоҷирон даст наёфта, таъсири он ба рушди ҳамкориҳои иқтисодӣ бузург арзёбӣ намешавад. президенти Афғонистон Ашраф Ғанӣ ҳушдор дод ки ҳама гуна коҳиш дар ҳаҷми кӯмакҳои байналмилалӣ ба Афғонистон ба хадамоти ҷамъиятӣ, фаъолиятҳои иқтисодӣ ва мизони зиндагии мардум дар ин кишвар таъсири манфӣ мерасонад. Ғанӣ рӯзи 24 ноябр зимни суханронӣ дар ҷаласаи кишварҳову созмонҳои ёрирасони Афғонистон дар Женева гуфт, кӯмаки байналмилалӣ на танҳо барои рушд, балки барои ҳифзи сулҳ муҳим аст. конфронси Женева ҳам бо роҳи онлайнӣ ва ҳам ҳузурӣ ҷараён мегирад ва ин дар ҳолест ки ҳукумати Афғонистон ва ҷангиёни Толибон дар Қатар дар музокироти сулҳ ба пешрафте даст наёфтанд ва мизони хушунатҳо дар саросари Афғонистон кам намешавад. илова ба он президенти ЭМЕА Дональд Трамп гуфт ки то миёнаҳои моҳи январ шумори нерӯҳои амрикоӣ дар Афғонистонро коҳиш медиҳад. Ғанӣ гуфт созиши сиёсӣ бо Толибон ба зудӣ ниҳоӣ мешавад, вале дар шароити бад шудани даромадҳо, поинравии сифати хадамот ва болоравии бекорӣ дастёбӣ ба сулҳи пойдор душвор мешавад. ин нишаст дар ҳоле баргузор мешавад ки бино ба пешбиниҳои Бонки ҷаҳонӣ иқтисоди Афғонистон 5% кам хоҳад шуд ва пандемия ҳам боиси бад шудани вазъи башарӣ дар кишвар мешавад. вале мақомот мегӯянд ки назар ба 4 соли пеш ҳоло эҳтимолан кӯмаки камтар дастрас мешавад. соли 2016 мизони ёриҳои байналмилалӣ ба Афғонистон ки дар конфронси Брюссел мувофиқа шуда буд, барои солҳои 2017-2020 $15.2 миллиард долларро ташкил дода буд. Тоҷикистон ният дорад дар соли 2021 аз кишвару созмонҳои хориҷӣ аз ҷумла барои идомаи сохтмони нерӯгоҳи Роғун 562 миллион доллар қарз бигирад. Файзиддин Қаҳорзода, вазири молияи Тоҷикистон, дар ин бора ҳафтаи гузашта дар назди вакилони маҷлиси намояндагон изҳори назар кард ки матни ҷаласаи парлумонро сомонаи расмии Садои мардум рӯзи 21 ноябр ба нашр расонд. дар замин ин миқдор қарзи давлатӣ ба гуфтаи вазири Тоҷикистон 2089 миллион доллар грант ё маблағи бозгашт ба даст оварданист.
ин дар ҳоле аст ки қарзи берунии Тоҷикистон то 1 октябри имсол ба 3 миллиарду 700 миллион доллар расид, ки он ба 43% маҷмӯи маҳсулоти дохилии кишвар баробар аст. қарздиҳандаи асосии Тоҷикистон давлат ва бонкҳои чин аст, ки нисфе аз қарзи хориҷии кишвар ба он рост меояд. зиёд шудани қарзҳои чин мояи нигаронии фаъолони ҷомеаи шаҳрвандӣ дар Тоҷикистон шудааст, ки ҳавфи торафт вобаста шудани кишварро ба чин афзун мекунад. ба гуфтаи Файзиддин Қаҳорзода, вазири молияи Тоҷикистон, аксари қарзҳое ки давлат дар соли 2021 ба даст оварданист барои таҷдид ва рушди соҳаи энергетика харҷ хоҳанд шуд. Аз ҷумла, ба гуфтаи вазир, Тоҷикистон соли оянда аз бонки Швейтсарии Кредит Суисс ва олмонии Ландесбанк Байден барои идомаи сохтмони нерӯгоҳи Роғун 340 миллион евро қарз гирифтанист. бо афзоиши қарзи хориҷӣ ҳамчунон хароҷоти буҷаи кишвар ҳам барои бозгардондани фоиз ва худи маблағи қарз соласол меафзояд. аз ҷумла соли 2021 Тоҷикистон аз буҷаяш барои баргардондани қарзу фоизҳои хароҷоташ 213,5 миллион доллар ва соли 2022 238,2 миллион доллар ва соли 2023 243,3 миллион доллар харҷ хоҳад кард ва бори дигар Тоҷикистон барои бозгардонии қарзи хориҷӣ маблағеро аз буҷааш масраф мекунад, ки аз кулли хароҷоти кишвар барои нигаҳдошти тандурустии мардум бештар аст. рӯзи 24 ноябр чин як киштии бесарнишинро ба Кайҳон фиристод то намунаҳои аз қишри моҳро барои таҳқиқ биёранд. истгоҳи Чанъе 5 бо муваффақият аз киштӣ ҷудо шуда ба мадори замин ворид шуд. интизор меравад, ки ковишгар ё киштии таҳқиқотии кайҳонӣ рӯзи якшанбе дар рӯи моҳ фуруд меояд. дар давоми 2 ҳафта ковишгар бо ҷамъоварии намунаҳои хоку санги уқёнуси тӯфон машғул мешавад, ки онро донишмандон баҳри азимтарин дар қишри моҳ меноманд ва он дар қисмати дидашавандаи он ҷойгир аст. қаблан ин ноҳияи моҳ таҳқиқ нашуда буд. дар сурати анҷоми муваффақиятомези ин ҳайят, чин дар 44 соли охир аввалин кишваре хоҳад буд, ки тарҳи интиқоли намунаҳои геологии қишри рӯи моҳро анҷом медиҳад. дар гузашта чунин корҳоро ИМЕА ва Иттиҳоди шӯравӣ анҷом доданд. НАСА, оҷонсии кайҳонавардии ИМЕА, изҳори умедворӣ кард, ки чин дар поёни маъмурияти Чанъе 5 маълумоти бадастомадаро ба онҳо низ дар миён мегузорад. Тоҷирон ва намояндагони бархи коргоҳу корхонаҳо аз идомаи маҳдудиятҳои нерӯи барқ изҳори нигаронӣ карда мегӯянд бебарқӣ ба кору фаъолияташон зиён овардааст. Чанде аз онҳо мегӯянд шароити пандемияи коронавирус, ки даромадҳоро коҳиш ва хароҷоташонро бештар кардааст, набуди нерӯи барқ як зарбаи дигаре ба пешбурди корашон шудааст. Аммо намояндагони ширкати барқи тоҷик гуфтанд, ҳанӯз корҳои таъмирӣ дар дастгоҳҳои барқӣ идома дорад ва санаи дақиқи ном нагирифта таъкид намуданд, дар сурати анҷоми корҳо нерӯи барқ пурра ба аҳолӣ таъмин карда хоҳад шуд. ҳукумати кишвар соли 2017 эълон карда буд, ки лимит ё тариқи реҷа додани барқ ба сокинон дигар идома нахоҳад ёфт, вале мардум мегӯянд ҳанӯз ҳам камбуди барқ асосан бо омадани фасли сармо эҳсос мешавад. ҳарчанд масъулони бахши энерҷии Тоҷикистон дар нишастҳои расмии худ аз сохта ба истифода додани нерӯгоҳҳои хурду бузурги барқӣ тавсиф мекунанд, аммо солҳост мушкили нерӯи барқ аз забони афроди гуногун дар кишвар садо медиҳад. сокинон мегӯянд, чун барқ нест ва кори чунин нуқтаҳои таъмирӣ бо нерӯи барқ аст, устоҳои телефон дарҳои худро бастанд. Муборакшон Неъматов, ки дар деҳаи Ғеждалободи ноҳияи Рӯдакӣ ба фурӯши гази моеъ машғул аст, рӯзи 24 ноябр ба Радиои Озодӣ гуфт, қатъи нерӯи барқ дар коргоҳаш муштариёнро кам ва хароҷотро бештар кардааст. و کمیش 20 لیتر 30 لیتر گاز ما در اونجا расход میکنیم. بانک ملی ارزش سامانیро نسبت به اسعار خارجی برای امروز 25 نوامبر چنین تعیین کرده است.
шумо хабар ва гузоришҳои Тоҷикистону ҷаҳонро аз барномаи Навиди бомдодии радиои Озодӣ тамошо кардед. давоми рӯз ҳамкоронамон шуморо бо хабару гузоришҳои тоза ошно хоҳанд кард. рӯзи хуше дошта бошед ва бо мо буданро фаромӯш накунед.